чанд соат қабл корбари фаъоли фейсбук Парвона Аҳрорӣ дар саҳифаи худ навишт, ки дӯстон аз иёлати Денвери Амрико хоҳиш карданд то изҳори таслияти онҳоро ба пайвандони марҳум Дамирбек Олимов расонанд. Дар матни номаи таслияти онҳо, ки ба наздикону пайвандон ва дӯстону мухлисони сарояндаи машҳур навиштаанд, гуфта мешавад хабари марги Дамирбек замину осмонро ларзонд ва хурду калонро гирёнд. Риштаи ҷони ҷавони ногаҳон канда шуд, дили саршори умеду орзуҳо аз тапидан бозмонд. ин ҳодисаи шум набояд рух медод, ӯ набояд чунин зуд мерафт, ӯ бояд умри дароз медид. Дамирбек 3 сол қабл ҳамроҳ бо ҳофизаи хушовоз Нигина Амонқулова ба шаҳри Денвери, Штатҳои Муттаҳидаи Амрико ташриф оварда буданд. Дамирбек аз ҳамон роҳи дур ба ҷустуҷӯи ҳамватанон омада, паёми гарми меҳру муҳаббати ватанро бароямон оварданд. Он кас эҳёгари беҳтарин суннатҳои мардумии тоҷик буда, рисолати пайвангари худро ба ҷо оварданд. Дар он маҳфили хуса дар Денвер, Дамирбек бо санъати воло ва истеъдоди нодири худ дили ҳамагон, ҳам меҳманону ҳамзабононро тасхир намуда, дар хотири ҳама дӯстон барои ҳамеша нақши зебо гузоштанд. Дар қатори меҳмонони даъватшуда бародарону хоҳарони форсизабон ҳам ҳузур доштанд, ки аз ҳунару маҳорати овозхонии Дамирбек таҳти таъсир қарор гирифта, эшонро борбади сонӣ номиданд. Ҷамъияти тоҷикистонёни иёлати Колорадо таъзияву ҳамдардии амиқи худро бинобар даргузашти нобаҳангоми ҳофизи ҷавону шинохтаи тоҷик Дамирбек Олимов ба аҳли хонадон ва ёру пайвандони марҳум баён менамояд. Бигзор рӯҳи Дамирбек ором, хонаи охираташон обод ва номи некашон ҷовидон бошад.